Салом алейкум, ҷаноби бобоҷон, ин раҳи мошин. Ям участкаи гуфтагӣ буда. Ин якум участкаи 14 сотиқ. Инҷа метавонӣ хонасозӣ, документ, регистратсия кунӣ, ҳамаша кунӣ, бародар. Эълон накун. 14 сотиқ. Гирд ба гирдаш поли маҳкамаи барои 20 оилара баса, 20 нафара. 14 сотиқ. Ина бародар. Вороташ маҳкам мешавад. Дием метро котельники 45 минут ба мошин мебием. Бародар дием участкаи ман. Дием участкам. Шевин певин шехтаги қоидави қати хона понаш. Ин бачаҳо ёрдамчӣ омадаган. Ина бародар. Инҷа колодес об пол ҳама чӣ дорем. Ин хона. Ин хона метавонед эҷа регистратсия ҳуҷҷат хонаш дар уҷа. Боз сем хона ман нишон медиҳам. Нархи ин 3 миллион 200 ҳазор. Бачаҳои худматгир агар бачаҳои мачид 3 миллион 100 ҳазор. 2 миллион 100 ҳазор расход кардагим, ҳамаша ин колодесҳо ҳамаша ҳаст. Инҷам газон пазон ҳама. Ин асфалт мошин прямой мегирад. Бобоҷон бародар, ин сеюм участка ҳар сеша срочно мефурӯшам. Иншам тайёр об пок хона пона регистратсия не. Бародар ин хона тайёр е, ҳама чиз карда. Кухни пухни дораш ҳама чиз дорад. 6 тик пашник. Инеш 10 сотиқа. Инеш 2 миллион 500 ҳазор. 2 миллион 500 ҳазор. Диван, пиван, кухни, гарнитур ҳама чиз дорад. Гир ба гир шебен рехтаги қоидаи бетонивӣ ҳама чиз дорад.